Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ай аввал дастгирӣ мекунед, то ҳозирая комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. Дар ин видео хостем ки дар мавзӯи чӣ хеле ки дар сарлавҳаи видео нависта будем ки хабарҳои бад, билетҳо то 40-50 ҳазор рубл ва бисёриҳо пурсидастанд ки рейсҳо баста мешавад. Дар ҳамин мавзӯъ хостем ки то ҷои медонистагӣ монда шумода маълумот расонем. Аввалан ай нарх навои билет маълумот метавонем ки ай дина саҳар бигем як бора нарх навои билет боло рафтагиай то декабра ва чӣ хеле ки пеш меомадем барои ҳамин рӯз меомадем барои ҳамин рӯз билет мегирифтем, мерафтем нархи арзон қати ё ки барои пагаҳ, ҳозир нестай бигем хато намекунем. То 25-26 билет наёфтаестем. 27-28 баъдан ҳастаи душанбе ки нархҳое ки гуфтем он гапҳо 30 ҳазор, 40 ҳазор, 50 ҳазор рубл чӣ маъюда бигем ҷо надора хубтар меғалта. Ва кулоб моҳи сентябр вабше ҷонишон наодестай. Хуҷандам 28-29 ҳазор рубл, бохтарам ҳамихе. Мақсад ки фақат моҳи сентябр и хелшидагӣ нест, моҳи октябрам мисол ранги пеш чӣ хеле ки кулоб 5-6-7 ҳазор, душанбе 8-9-10 ҳазор буд, он нархҳо нестай. Октябрам уже қимат шидагиай. ҳоли арзон душанбе бигем 29-31 пеша видеора сар кардан дидам, 29-30 14-15 ҳазор рубл ва октябрам ҳамихе қимат шидагиай. ака ба гуфти авиакас ҳамон ки то январа ҳамихе мерава. Ай у тараф арзон ай Тоҷикистон омадан арзон ай Россия рафтан фақат ай Москва не ай ҳама шаҳрҳои Россия. ва худои накарда ягон кас срочно билет дар кор нашава. мисол ягон масъала хати ки ҳозир варианти прямоям нестай ҳамин рӯзда ё ки пагада ё ки варианти пересадка катиям ё ки Узбекистон катиям ҳамаи ҷо қимат шидагиай. ва чӣ гуфтанем, мисол барои билет ака наметонем гуфтам, мумкин ай ки арзон шава, мумкин ай ки қимат шава, ҳичи гуфта наметонем. ҳама вақт номерҳои мо дар видео ҳаст, ҳамҷода бо мемонам ша метонем ки ҳама вақт занг зане пурсен. номер да бисёри вақт успед намекунан бародаром авиакасом. ватсап да галасаво ё ки запишени моне иншаллоҳ ҷавоб мегардонанд. ва дар мавзӯи рейсҳо маҳкам шидан ягон маълумот нестай. ягон бигем ки рейсам атминӣ нашидагиай ва вақт соаташ қатъӣ парвоз кардестай, барои ки бисёр ҷоҳо дидем ва фаҳмидем ки аэропортҳо маҳкам шуда, аэропорти Тоҷикистон ё ки дигараш ягон чиз шидагӣ нестай. беташвиш ва моҳи октябрда уже билета гирифтаестиям. ҳамин қа маълумот хай бо мепурсем ки мақсад ҳамин мавзӯъ пурра маълумоти точни аниқ гирем, бо шумо да мерасонем. боқӣ паноҳи Аллоҳ сарбаланд хонаобод боше. худтона эҳтиёт кунед. подписаться, лайка, ёдтон наборед.